манзараи зебои шаҳри Душанбе ва аз тирезаи хона аз шаҳрро дида мешавад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар пушти Гранд Отель ҷойгир мебошад. Дар инҷо худи Гранд Отель, аз ин тараф Овир, дар инҷо донишгоҳи Славянӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Дар инҷо дорухонаи Сифатфарма, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ ворид мешавем. Се хонагаи фурӯшӣ мебошад бо масоҳати 87 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 15 ошёна иборат мебошад. Техпаспорт дорад дӯстони азиз. Дар инҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ҳоҷатхона ва ҳаммом шурӯъ мекунем. Навормона то охира тамошо кунед. Дар охири навор нархи хонаро эълон мекунем. Хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Пушти Гранд Отель, маркази шаҳри Душанбе. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Дӯстони азиз, тирезаҳои хона ҳам тарафи двори биноро нигоҳ мекунанд, ҳам тарафи ашанро. Ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. боз хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамаш меистад. Дар инҷо ошхона. Дар вақти сабти навор ҳамон чароғаки ошхона вайрон шудагӣ буд, дӯстони азиз, барои ҳамин торик омадагӣ аст. Ва дар инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. албатта ки дар бино отопления ҳаст. нархи хона бошад $115,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед. Рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва аз тирезаи хона ашанро дида мешавад. марҳамат. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. худо нигаҳбон.